ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем, назди бозори марказӣ. аз ин тараф чораҳаи Файзобод, супермаркети Ёвар ва роҳ ба сӯи беморхонаи марказӣ, коллеҷи тиббӣ. дар ин ҷо худи бозори марказӣ, дар ин ҷо табассум. аз тарафи дасти рост роҳ ба сӯи ҳукумат, аз тарафи дасти чап роҳ ба сӯи ҳайкали модар, ҷои таксиҳои Душанбе. дӯстони азиз, ман амин помешенияи фурӯшии имрӯза навормон мебошад. амволи тиҷоратӣ дӯстони азиз дар бениҳоят минтақаи хуб, минтақаи серодам ва сермошин ҷойгир аст. дар умум 144 метри квадратӣ мебошад ва ду ошхонага бино мебошад. боз такхонаам дорад. қариб 100 метри квадратӣ 1.2 ошхона ва такхонааш бошад 44 метри квадратӣ. такхонааш дӯстони азиз шкатур ва шпаклёвка кардагиай 1.2 ошхона бошад, таъмир кардагӣ. ҳукумат, мактабҳову садикҳо, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии ҳамин минтақа мебошад. дӯстони азиз, назди бозори марказӣ, назди табассум. чӣ хеле ки мебинед 1.2 ошхонаи ҳамин маркази савдоро бонки ҳумо ба иҷора гирифтагианд. қариб 11 сол ҳамин бонк дар ҳамин маркази савдо, дар ҳамин помешения кору фаъолият дорад. барои ҳамин метавонед харидорӣ карда ва ҳамин иҷоратия давом диҳед ё ин ки метавонед тиҷорати худтона сар диҳед. дӯстони азиз, такхонаи ҳамин биноро бошад, ҳоло ба ҳеҷ кас супоридагӣ нестанд дӯстони азиз, аммо талабот зиёд мебошад. ба камиш 3000 сомонида одамо ҳастанд ки метавонанд такхонаи ҳамин биноро ба иҷора гиранд. дӯстони азиз, ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷатҳояш 100% техпаспорт дорад, ҳамаи документҳош 100% мебошад. дӯстони азиз, нархи помешения тамошобинони гиромӣ, нархи маркази савдо, амволи тиҷоратӣ 1 миллион 430 ҳазор сомонӣ мебошад. $130,000 қариб 12 миллион рубли русӣ. рақамҳои соҳиби помешения дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9669 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳам фурӯш мебошад ва ҳам бартер мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, имконияти хуб барои гирифтани даромади хуб, чунки агар шумо иҷоратия давом диҳед, ҳар моҳ даромади бениҳоят хуб аз иҷорасупорӣ мегиред, ё ин ки агар тиҷорати худтон оғоз кунед, боз ҳам зиёдтар даромад гирифта метавонед, чунки бо мизоҷон умуман мушкилӣ намешавад. дар минтақаи бениҳоят хуб, минтақаи серодам ҷойгир аст, назди маркази шаҳри Ваҳдат, дар бозори марказии шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст. минтақаи серодам мебошад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. 144 метри квадратӣ, бинои дуошхонага плюс такхона дар назди бозори марказӣ. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.